тамошобини азиз, дар ҷа хостем як канала ба шумо маърифӣ кунам. Канали Шукронтеҷа беҳтарин видео пухтупаз ва инчунин хӯришҳо дорад. марҳамат, нафароне ки меҳмон шудаен лайк комментария ва нафароне меҳмон нашудаен меҳмон шавед, зангуларо ҳатман зер кунен, аз думи салома расонен. Силкаша дар поини видео мемонад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дӯстони азиз, хоҳаракҳои меҳрубон, тамошобинони гиромӣ, хуш омадем ба канали мо. умед дорам ки ҳаматон хубу тансиҳат ҳастен иншоалло ва худованд рӯза ва намози ҳамаи мо мусулмононро ба даргоҳи илоҳиш қабул кунад ва мо ғарибона ба сари баланд, ба хотири ҷамъ ба назди волидайн бирасонад. бигзор ки дар як сари миз ба хешу тавор волидайнмон бошем, ҳеҷ вақт парокандамон накунад. ва пешопеши видеора сар кардан хостам бо шумо камакак чақчақ кунам. чӣ хеле медонем дӯстони азиз, ман 3 рӯз баъд 4 рӯз баъд видео мепартовам аз сабабе ки маззаи хидмам камакак нест. духтарчаи майдаҳким маззаш нест, меъдаш дард мекунад, желудкаш, яъне ки рости гап хеле ами вай хидмам кӯқани ами духтарамда хеле ғамгин шудагим, барои ки маззаш нест. аз сабабе ки як фарзандма гум кардагим, дига намехоҳам ки дарди сари ягон туша бибинам. ҳамин сабаб қариб буд ки ҳамин канала як тарафа кунам, дига тарки ютуб кунам. рости гапе вақте ки ягон ҷигарбандат ё ки ягон худат касал меша, ягон ҷо дард мекунад, дига намефурад на ютуб на ягон чизи дига. қариб буд ки ба худо канала як тарафа кунам. хайбо нахостам, ба сабабе ки ман ният карда будам, ҳоли каналма нав кушодан ният карда будам ки агар худованд канали ма пулкоркунира сар кунам, ман якум пуле ки ман ютуб мегирам садақаш мекунам. аввалиш ки гуфтан дар кор нест, беғарзи худованд худат бояд ки хайр кардагита касе надона. ака ҳамун сабаб ман гуфтестам ки нахостам канал ма иқа меҳнат кардагим. рости гап дар ҳамин канал дубор, рости гап мегум, дубор чӣ кардагим, реклама кардагим. як бор дар як хоҳаракмон, як бор дар як хоҳараки дигамон дубор реклама кардагим ва рости гап нахостам ки реклама кунам. барои чӣ сабаб? барои нияте ки ман ира хайр гуфтагӣ будам. гуфтам ака худ меҳнат кунам, азоб бикашам, не ки нашид. ниятам буд ки дар ҳамин рамазон дар деҳотмон якду оила камбизоатан. ин 100 еврое ки ман мисол равон мекунам ҳичам намеша, не ки ай мурча мадад гуфтагиам ку хай ҳичам набоша, ай мо як хайр кардан. ай ҳамун сабаб нахостам ки канала хай партом. хай худора шукр, рӯзи худованд бисёра. иншоалло ки рамазон нашид қурбонда ё ки пешаи қурбон, иншоалло ки ман гуфтагим раст ки гуфтам, иншоалло ки хайрай хайр гуфтагима назди худовандам ҷавоб мегум. иншоалло ки хайра ман мекунам. ва гуфтанем ки дӯстони азиз, раҳмати алло ки дастгирӣ мекунем, медорен лайк мемонен, лайка дариғ намедорен, комментариҳои хуб менависен. худованд ай ҳамаи шумо розӣ бошад. ва нафарое ки тоза пайваст шуден, қадамакотон болои дида, ҳаматона дӯст медорам, ҳаматона ҳурмат мекунам. касе ки канал дора, иншоалло дастгирӣ мекунам. ва фаромӯш кардам қариб бигӯям, дӯстони азиз, ай мурча мадад ҳарчиам набоша, худам просмотрам надорам, не ки ҳар як видеои мондагӣ хоҳаракҳои азиз, дӯстои азиз, кадоме ки медорен дастгирӣ мекунен. иншоалло ман уже чанд каса мондам сообщеса, ака меган ку ай мурча мадад ҳарчанд ки просмотрам надошта бошам, хай ай ман як чӣ меган, як ёрдам да, ки медона ки ҳамин канали ман яке мебини як 2 нафар мерава каналтон, 1 нафар мера, ҳичам набоша, хаям 1 нафара 2 нафарам канал камакак пеш мерава. ва хостам ки
дар ҳамин рамазон дастгирӣ мекунем якдигара ва иншолло ки сабшеста мемонам. Ҳар як видео 4 рӯз баъд мемонам ё ки 2 рӯз баъд видео мемонам. хай аввалаш ки ай саломатия, иншолло саломатимон хуб бошад, просмотрам надошта бошам. Мемонамтон хоҳаракои азиз, ҳар яктатон ҳар як видеом дар сообществотон мемонам. ва ака мегзарем ба видеои имрӯза. Видеои имрӯзара ман айнами хариди рамазонӣ кардам. чӣ хеле мебинед инамҷа ман харид кардагим, мисли ҳар вақта харид кардагим. хай камакакам боша гап бизанам. Харидем камакакай барои чӣ? Барое ки дилнозаҷон зудрӯз дошт не дора. бояд ки мактабшон ями ягон чӣ бибаранд. ман хостам ай хона бипазам ки мумкин нест ҳозир барои карантин ки ҳаста ай хона не ай магазин мехарӣ мебарӣ. инами барои дилноза харидкунӣ рафтам, бо харид кардам. хай омадам инами чизакое ки мебинем ҳозир ёра барои дилнозаҷона харидам. ира ҳарди ёра ини шоколада барои мактаби дилноза харидам. хай иёш ҳамун мисли ҳар вақта ина ёра барои рости гап магазино маҳкамай ями карантин ҳамиқадр дилгиремон карда ки гуфти гапоям тоҷико ки девонамон карда и карантин. хай худора шукр мекунем, ямаш чизи худовандай. ягон магазин ягон чи бе анализ мегирӣ, бе анализ намемонанд. то анализ нагирӣ намемонанд дуромадан. ҳар як дуромадан магазин, масалан имрӯз дуромадӣ харид кардӣ ё ки наёфтӣ чизи харид кардагита бо пага ва фикр мекунам як рӯз дар як магазин фақат чӣ мекунӣ? то термин мегирӣ, то анализ мегирӣ, то ҷавоби анализ мебурӣ, то ӯ магазина медурӯӣ, мекови мебурӯӣ ки ваед рӯз бегаҳ мешава. ҳамун рӯзе дар як магазин ҳар рӯзе ки магазин медурӣ ҳар рӯз та анализ меспорӣ. барои ҳам мегӯям ки девонамон кардем қити ҳами чишон анализошон, қити тестошон. ё боша хай дорумомон ай дору харидагим. и сир, и шоколада. ман дар бораи Сабринаҷон хостам гап занем. инаи чизое ки мебинен шоколад лактоза фрай. и ҳами хел гуфтанд ки ай чи ширӣ ман бояд ки тамоман ширин натимаш. шириам агар додам широе ки махсус барои ҳами чи аст. лактоза фрай, шоколад лактоза фрай, инаи крем лактоза фрай, чи сметана ҳай, инаи чи сливки лактоза фрай. дига Сабринаҷон фақат лактоза фрай мехӯрад. хай ку бинем ҳозирашда бо ай ҳами ширӣ чиш кардем, паҳрезиш кардем. инае ки ҳаста шир яъне ки ваиш камай. инам хел дӯстони азиз, маззае ки фарзандам ки несте дигар. рости гап дигар маззаи ютубам нест, маззаи каналам нест. чипса ирам барои мактабша дилнозаҷон харида. инам хел дӯстони азиз, хай и журнале мо мағозамонай. хай инам хел дӯстони азиз, ҳозир мегузарем ба ягон тайёри ба ифтор насиб боша. иншолло ки бо ҳамроҳ ҳастем ва иншолло ки дастгиритон мекунам. ҳарчанд просмотрам камам боша. ай мурча мадад. иншолло ки мурчара бин худаш майдака ине ки чӣ хел корои вазбина мекуна. иншолло ки айми канали мо одамам ки просмотрам камам ки боша, як одам ду одам шукр ҳамун қаштам худора шукр мекунем кама бутағамане. ва мегзарем ба ягон чиро тайёр кардан. бо мо бимонед дӯстони азиз ва лайка обязательно бимонем. канал чӣ хеле ки гуфтам ман и чира хайр гуфтагӣ будам. иншолло ки дастгирӣ мекунем. иншолло ки дастгирӣ мекунем. бо дастгирии шумо канали ман ва хайри мара худованд иншолло қабул мекунад. хай меравем ба ягон чи тайёр кардан. бо мо бимонед дӯстони азиз ва рафтем.
دوستان عزیز، در اینجا باشد ما سمبوسه پختستیم. اینا چه خیلی میبینین سمبوسه های ما در دخوفکه هم اینجا باشد. دوستان عزیز این نیوشا پخته گرفتیم. نگاه کنین چه خیلی خروستیاش اومدین. بهترین خمیرش بهترین اومده. حاضی با وایوشش در داریم که سرخ شوه بگیریم شون. دوستان عزیز این بینن سمبوسای ما تیار شدن. حاضی میبینیم که چه خیلی اومدگیان. بینیم دوستان عزیز چه خیلی سلایونی اومدگیان. انقدر گرمه که خمیرش بینید برق برقه میریزه. ریزونک اومدگه. توجیکیش گپ زنیم ریزونک اومدگه. اینه ببینید در این دخوفکه رسیم که دارم. امروز خوراکی امروزه ما انمین چیزای بامزه کارتوشکا، گوشت مرغ و غیره و هاکازو. ببینید چه خیلی خوراکی بامزه تیار کردیم. دوستان عزیز این خوراکی ما تیار شد. گرم که بود ما گرفتم در زمین ماندم. نصیب باشد خوزی میکشیم و بعد با نوار میکنیم خدا خواهد. نه دوستان عزیز ما که خوراک تیار کردیم میشینیم در سر میز. خوراک شامگاهی میخورم. اشتیای تمام میگم با ما نیز اشتیای تمام.